салом алайкум дӯстон, ҳаводоро ва меҳмонони канали Эм Хуҷа. баъди шумо қарор дорем мо дар як навсохтмон, яъне ки зербинои як толори замонавӣ ки дар оянда умедвор ҳастам ки дар инҷа як толори замонавӣ мешавад. дар инҷа номбардории ҳам диёр ҳам кишвар дар ҳамин ҷо гӯем тамрин карда дар оянда ҳам парчами кишвари мо ҳам номи диёри мо мебардоранд. як зербинора нав оғоз кардаган дар ин мактаби 23 гӯем ҷамоати Масчо, Ахеде Ҳоҷи Амиров ва деҳаи Падас. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. албатта имрӯзҳо мо медонем ки дар муҳоҷират будан осон нест ва ба ҳар ҳол мо умедвор ҳастем аз Парвардигор ва инчунин аз мардуми саховатпеша, шахсиятҳое ки ватана дӯст медоранд, мехоҳанд ки ба монанди Фаридун Одилов ва дигарҳо дар ҳамин кишвари мо тамрин кунанд, дар залҳои хуб ва парчами кишварро бардоранд. ба ҳамин гуна шахсиятҳо эълони моро мерасонем, ин ки барои мо ҳамин дастгирии шумо дар кор аст, барои обод кардани ҳамин спортзале ки на чандон бузург аст. албатта барои қишлоқҷойҳо гӯем ҳаминашам агар обод шавад як неъмати бузург аст, то ин ки фарзандҳои мо пага дар ҳамин ҷоҳо тамрин кунанд дар дасти устодҳои ки номдор ҳастанд дар ин тарафу он тараф. гӯем дастгирии шумо лозим аст, то ин ки мо ҳамин чиза бино кунем дар ҳамин солҳои наздик. худо хоҳад то намедонам то январими ё ин ки хулоса ё то истиқлолият. албатта имрӯзҳо пул бошад, гӯем кори 10 соларо дар як солам буд карда мешавад агар пул бошад. албатта хусусан мардуми саховатпеша, ҳар кас ки набошад, бигзор як сомон бошад, дастгирии шумо лозим аст барои обод кардани диёр, давлат. албатта мо дар бари ҳам истем, давлати мо обод мешавад, кишвари мо обод мешавад ки имрӯзҳо хело ҷойҳои созандагӣ аст дар ҳамин кишвар, хело гӯем ободиҳо шуда истодааст. мехоҳед саховатмандо бошед, надонед ки дар куҷоҳо ҳамин пулатон масраф кунед. барои шумо тавсия медиҳам, ҳамин кори хуб аст. албатта роҳ сохтану чоҳ сохтану дигар чизҳо, инчунин мактаб сохтану ва ҳамин гуна толорҳои варзиширо ҳам сохтан, инам кори савоб аст ки хайри ҷория мешавад. албатта мо мехоҳем ки давлати мо мисли дигар давлатҳо варзишгарони хуб дошта бошад, дар бозиҳои олимпӣ инчунин иштирок варзанд. метавонед дӯсто барои ободии ин толори варзишӣ саъи кӯшиши худро кунед. ва дар ҳамин зери навор гӯем мо якта рақами карта мемонам. албатта одамои боваринок ҳастанд, хусусан дар ҳамин шоҳиди устод ки устод ҳамин сол гӯем директори ин мактаб шуданд. мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар барои насли навраси ҳамин диёр ва диёри ғайр, албатта вақте ки як мутахассиси хуб дар инҷа тамрин медиҳад бачаҳоро, дар дигар қишлоқҳо ҳам мебиёранд. ба ҳамон хотир ин бародир моам яке аз чемпионҳо ҳастанд, байрақбардорои кишвар. хулоси гап ҳамин ки одамои боваринок ҳастанд, дар бари устод истодан дар кор. албатта ҳар як ҷамъиятан як одами гӯем созандакор бошад, агар дар бараш истем, тамоми ҳамин ватани азизи мо обод мешавад. ана бо хай чанд сухан агар устод хоҳанд агар. саломат бошед. аввалан салом алайкум ба мардуми муҳоҷир. аввал саломи худро мерасонам ва аввал барои мардуми муҳоҷир саломатӣ хоҳонам. мехоҳам ки дар муҳоҷират ки вуҷуд доранд, мардуми мо аввал сиҳат саломат бошанд ва хоҳиш онро дорам ки мо дар ҳамин назди ҳамин муассиса чандин сол рост гап ки душворӣ буд масъалаи ҳамин варзишгоҳ дар синфхонаҳо ки дарс мегузарад, дарсҳои варзишӣ. мо як тамрин гирифтем ки барои ҳамин муассиса як варзишгоҳ ҳисоби мисол ҳамин худи ҳамин саховатмандо ҳисоби ҳамин одамои ҳамин диёр ташкил карда як варзишгоҳи вай кунем ки гӯёри ҳамин мо шумо ояндаи мисол хусусан ҷаноби олӣ қайд мекунанд ки ояндаи миллат дар дасти ҷавонон ҳаст. барои ман мо созандагон мисол мехоҳем ки барои ояндаи ҷавонон, барои ҳамин кӯдакон наврасон як зали варзишие ки бунёд намоем ки оянда барои ҳар яки мо, барои мисол ҳозир шумо қайд карда гузаштед, барои наврасони мо
یکی از در همین که ورزشگاه برآمده پرچم بردار همین دیار همین وطن ما باشند و از مردم مهاجر همین خواهش میکنم که با دستگیری شما البته ما میخواهیم که همین ورزشگاه تا استقلالیت خدا خواهد بود کنیم. البته شما دستگیری کرده است در همین واسه با ونو میخواهیم که دستگیری کنید. انا رقمای باباکانوف عبدالوهاب که و دوشنبه سیتی دوران مگزین دوران در همین محل هم مگزین شما 92 755 59 94 مرحمت همین یک سوم باشد که خودتون میدونید که کسی که در مکتب در همین خیر مثال باغچه در چه یک سامانی که گذارد البته برای وای اجر سببش بالاتر است. برای همین من خانواده من میگفتگی همین است. بار دیگر از همه مهاجران یکم صحت سلامتی با برادرانی که در مهاجرت هستند سلام خود رو میرسونم. برکیوت استاد خیلی خوب قید کرده. خیلی خلاصی گفت ما همین بود که دستگیری سخاوتمندان، البته سخاوتمندی این یک اخلاق است. این هم خیلی است که خداداد باشد. آدم یک سوم دو سوم سه سوم همه خیلی داده مرد و یک به خودش یک اخلاق سخاوتمندی را میگیرد. من هم میخواهم که مردم هم که سخاوتمند باشد دستش دویم وسیع دارد، چون البته دست دهنده بالا است نسبی دست رژیم کرد در برش ماندن. اینکه حرکت کنیم در همین مدت کوتاه همین سپورزل گویم مردم همین دیار برمختر بود کنیم. این نه تنها مردم همین خصوصا مردم حوجه همین رو مردم زرافشان می سامانیان می نمیدونم وای طرف بوستان دیگر جا باشه دیگر. البته این آبادی دیار ما آبادی کشور ما است، چون ما میخوایم که کشور ما در همین سطح جهانی نامدار باشد. ورزشگرا خصوصا مردم مسجد ما مردم قوی جسه و قوی اراده هستند. میخوایم که مردم ما را مثل دیگر جاها رفته در المپیادهای جهانی در تمام نمود ساحه‌های یعنی ورزش اشتراک ورزنده پرچم دولتی ما رو بردارن. خیلی گپ به درازان میکنیم. مفهوم مقصد ما رو فهمیدید که دستگیری شما در کار بوده است. بار دیگر خدا یار و مددگار شما. علم یکی دادگیتان خداوند هزار کرده برگرداند. باقی سربلند و خانه آباد باشید.